Бародаро, салом алейкум. Пеш ба ини хеле прибор кор мекардам. Даст ихбор то ҳозирам даже кор мекунам. Баъд як рӯз ҳамин бозори хидмона як кас омад гуфтак ман хеле прибор дорам. Ина ҳамира бо калон шаюфтем. Ин майдаш ки ҳам қавақ. И 35-40 сомон айда. А иша мисол ана дар корвон дида будем 70 сомон меиста. Ана иҷада дидемш ҳамин одам 40 сомон додад ман. 35 сомон додам хада. ҳамирам зур. Аки мақсад чӣ гуфтанем? Мақсад чӣ гуфтанем бародарҷонам? Ҳамин кадом тестере дошта бошен, нигоҳ кунед диден? Оф дора, яъне мисол киштан. Яъне мисол киштанӣ боше вақте ки истифода ки бурден. Ана майна мисол ина мера x1 да мемонам. То есть x10. На x10. X10 барои духовка, радиатор, мечта, тефайл, утюг, кипятильник, ана мисол ҳами кнопко исоса ҳамиора ана ҳами x10 қати ма месанҷом. Ина нигоҳ кунед. Ина вақте ки мондем ина бо метавона ки то охира бизана. Вақте ки то охира рафт ягон чиза санҷиде будон ки замикани дора бародаро. Замикани яъне учочик мепартоя ё тараққас мекунад светото мисозаро. Ана кнопка ягон чира санҷидани боше. Ина аҳамиятин ина мисол и то да конца мерава. Ирам метавоне хато накунед. Да конца рафт и просто хидша санҷидесем то охира мера ранги замикани. Ана нигоҳ кунед. Ҳозир ма шумода чира нишон метиҳам ки ана ҳозир ина тени одил. Ина тени одилама месанҷам. Нигоҳ кунед чанд қа мерава. ина ятшадаиш мемонем ятшадаи. ина дидед то нима мерава. яъне замикани нест. агар то охира рава ба яхирш корпусдан метавоне ки мисол чӣ кунед. ин то нима рафт и уже коркуниша мега. ана ҳамиҷдам амахе. ина яташа даиш мемонам ятшадаи. то нима мера замикани душоша дидед то охира да конца мезана. барои аввал харидон яке хариде монде ҳамин бикшеша офда. ҳамин офда моне ҳамин бимара ки бефоида батареятона мешинона. батаре хари уже дилтона мегирад. гуфтам ҳамин ча бифаҳмонам. ҳамин чизи хуб варианти хуб ҳамия. бо далшиҷа бо свет пвет батаре матаре бо чи аст чихе санҷида накун ҳамаро нишон метиҳад. хуб бардор комментария бисёр шид. просмотр ки 1000 хестак дар бора мефаҳмонам ки кадомша чихе сведа санҷида накун мегумтон. раҳмат.